салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 6 хонаи фурӯширо мекунем аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хона дар имрӯза навормон аст? ҳозир ба шумо мегӯем. хонаи фурӯшӣ дар Домпеча чораҳаи Алфему, маркази шаҳри Душанбе. Духонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар Гипразем, духонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ назди бозори Меҳригон ва инчунин духонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 54 метри квадратӣ дар шаҳри Ваҳдат ва ҳавлии фурӯшӣ дар назди масҷиди Мавлоно. Ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. ва дӯстони гиромӣ, як эълон дорем пеш аз саршавии навор. Як бародармон аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия ба шаҳри Душанбеи Ҷумҳурии Тоҷикистон сафар доранд ба мошин. 3 нафар пассажир мегиранд. Дӯстони азиз, ба мошине ки дар рӯи экран айни замон мебинед. рӯзи 17 январ раҳда мебароянд. Рақамҳошона дар рӯи экран мемонем. марҳамат дӯстони азиз, кадоме ки аз шаҳри Москва ба Душанбе раҳкӣ аст, метавонед занг занед, муроҷиат кунед, вомехӯреду ба ҳамин гуна мошин ба Душанбе мебиёед. Дӯстони азиз, рӯзи 17 январ мошин аз Москва ба шаҳри Душанбе аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. мо бошад навормона сар мекунем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. лаби раҳ мебошад универмаг, маркази шаҳри Ҳисор дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. об, барқ, документош ҳамаш тайёр аст. медарои зиндагӣ мекунӣ. хона бо таъмири замонавӣ таъмин мебошад. ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ. нархаш бошад 320 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, ду хонага 48 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин мебошад. дар маркази шаҳри Ҳисор ҷойгир аст. 320 000 сомонӣ савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат пушти ҳайкали Модарда қарор дорад. дӯстони гиромӣ, хона 54 метри квадратӣ мебошад. метавонед харидорӣ карда ва бо проекти худатон таъмираш кунед. дӯстони азиз, яъне метавонед як ё ин ки духонагаш кунед. дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. нархаш 245 000 сомонӣ срочна фурӯхта мешавад. соҳиби хона менависад ки дом тайёрай уже аз пушти ҳайкали модар 70 метр мебошад аз раҳи калон. марҳамат дӯстони азиз, мошини арзонам тиянд, мешавад қабул мекунем. марҳамат, вариантотон бошад занг занед, пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар наздики масҷиди Ҳазрати Мавлоно, маҳаллаи Гулистон мебошад. ҳавлӣ иборат аз 15 сотиқ замин, фундамент паддом, времянка, сеточка, об, барқ ҳамавақта, ҳисоби шаҳрда, ҳуҷҷатҳош сертификат дорад. дарахтҳои мевадиҳандаам низ дорад. фундаменти 3 дар хона, кухнӣ, ванна ҳаст. забор круговой маҳкам асту дарвозаам дорад. дӯстони гиромӣ, нархи 1 сотиқ заминаш $7000 мебошад, яъне дар умум $105000, 1 миллиону 150 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, 15 сотиқ замин
дар маҳаллаи Гулистон, шаҳри Душанбе 1 миллиону 150 ҳазор сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар чорраҳаи Алфемо ҷойгир аст. Домпечат якхонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ. Якхонага аз рӯи ҳуҷҷат аст дӯстони азиз. Масоҳаташ калон аст, барои ҳамин метавонед харидорӣ карда ба духонагаам табдил тиҳед. Дута тиреза дорад. Бинои новостройка 15 мошина, хона коробка яъне бе таъмир аст. Дар бино 3 лифт аст дӯстони азиз. Лифташ айни замон кор мекунад. Нархаш бошад 493 ҳазор сомонӣ, 45 ҳазор доллар. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. Марҳамат дӯстони гиромӣ, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Маркази шаҳр, аз як тарафаш Домпечат, аз тарафи дигараш Танка, аз дигар тарафаш ҳайкали Исмоили Сомонӣ, кумитаи алоқа. Хулас минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар минтақаи Гипразем ҷойгир мебошад дӯстони азиз, назди заправкаи Тоҷирон, назди каничкаи маршруткаву автобусҳо. Духонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 12 мошинаи бинои новостройка. хона бо таъмир мебошад дӯстони гиромӣ, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 490 ҳазор сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони гиромӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмир аст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои дар корӣ қарор дорад. мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, инчунин бозори Вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем. хулас ҳама чизҳо дар наздикии хона қарор дорад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Меҳргон қарор дорад дӯстони гиромӣ, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, минтақаи бениҳоят хуб. духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 6 мошинаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошчона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас накардагӣ нест. нархаш бошад 52 ҳазор доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.